инҷо корзори нангу номуси миллати тоҷик аст. агарчанде ки фасли сармост, вале аз коргари оддӣ то муҳандиси сатҳи олии нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо дасту дилу нияти пок ва азму иродаи баланди ватансозӣ пайи бунёди ин нерӯгоҳи муҳташами даврони соҳибистиқлолӣ дар кишвари азизамон ҳастанд. Зеро Роғун шаҳомат аст, Роғун иқтидор аст, Роғун тавонмандиҳои Тоҷикистон дар замони соҳибистиқлолӣ аст. ҳар як коргари Роғун дарк карданд ки баъди ба истифода қарор гирифтани ин иншооти муҳими аср иқтисоди шукуфои Тоҷикистони азизро мунтазир хоҳад буд. аз ин рӯ бо азму иродаи рустамона дар дил хоҳ шароити обу ҳавоӣ пайи заҳмати софдилона баҳри бунёди нерӯгоҳи барқии обии Роғун талошу заҳмат мекашанд. дар маҷрои саркашу хурӯшони дарёи Вахш яке аз бузургтарин нерӯгоҳи барқи обии Осиёи Марказӣ дар ҳоли сохту соз қарор дорад. Сохтмоне бо иншооти бузург дар қалби Кӯҳистон ва хоросангҳои азим, бо муҳандисону коргарони ҳирфаӣ ва дар кори худ содиқу устувор. талош мекунем ки шабонарӯзӣ ҳамин Роғун тезтар анҷом расаву Тоҷикистон ба истиқлолияти энергетикӣ таъмин шавад. Роғун ояндаи дурахшони Тоҷикистон аст. нерӯгоҳе бо иқтидори азим ки бо иродаи матину устувори эҳёгар ва татбиқгари он муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон инчунин азму иродаи шикастнопазири мардуми Тоҷикистон бунёд мегардад. иқтидори лоиҳавии нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба 3600 мегаватт баробар буда аз 6 агрегати 600 мегаватт иборат мебошад. пештарғод ё худ сарбанди ин нерӯгоҳи бузурги ҷаҳон ба 335 метр баробар мешавад. барои бунёди ин нерӯгоҳи азим зиёда аз 16 000 муҳандисону коргарон шабона фаъолият мебаранд. ҳангоме ки ин нерӯгоҳ ба таври комил ва бо 6 чархаи бузурги худ ба фаъолият мепардозад, метавонад 13,1 миллиард киловаттсоат нерӯи барқӣ аз лиҳози экологии тоза ҳосил намояд. ман Нуралиев Меҳроҷ, саркори қитъаи иншоотҳои зеризаминӣ. мо дар қитъаи S4 корҳои арматурбандиро бо маром иҷро карда истодаем. мо мехоҳем ки дар оянда корро зудтар пеш бурда ин объекти стратегиро зудтар ба анҷом расонем ва мехоҳем ки ояндаи Тоҷикистон равшану гулистон гардад. мо ҳар чиз зудтар кӯшиш мекунем корҳоро ба анҷом расонем. дар ин ҷо техникаҳои замонавӣ овардан, мо бо истифода аз ин техникаҳо кори худро пеш бурда истодаем. имрӯз корзори Роғун чӣ рӯзу чӣ шаб шабеҳи як минтақаи бузурги сохтусоз аст. шурӯъ аз муҳандиси дараҷаи олӣ гирифта то коргари оддии ин иншооти бузург бо садоқату самимият даст ба коранд. маншаи аслии ин ҳама шигифтиҳои сохтусози хастанопазир ин боздиду сафарҳои бардавоми пешвои маҳбубу муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки бо ҳузури хеш ба ин корзори нангу номуси миллати тоҷик ба ҳар коргар нерӯву тавон ва рӯҳу илҳом мебахшанд. ҳар як сафари пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба нерӯгоҳи барқии обии Роғун ба кормандон як нерӯи тоза мебахшад ва сар карда аз корманди оддӣ то муҳандисони сатҳи баланд ҳама бо як дасту дилу нияти пок кӯшиш мекунанд ки як саҳми худро дар ин сохтмони нерӯгоҳ бигузоранд ва ҳар чиз зудтар барои анҷоми сохтмони он ҳадафгузор бошанд. таҷдид ва ё эҳё сохтани нерӯгоҳи барқи обии Роғун аз ҷумлаи тасмимгириҳои сарнавиштсозе буд ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо камоли ҷасорату хиратмандӣ ва бо такя ба ҳисси ихлосу иродати мардуми Тоҷикистон ба он иқдом намуданд. ибтикор дар эҳёи нерӯгоҳи барқи обии Роғун сароғози корномаи нави сарвари давлати тоҷикон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҳсуб мешавад ки дар таърихи даврони соҳибистиқлолии кишвар бо ҳарфҳои зарин сабт ёфта дар фосилаи садсолаҳо ва дар ҷуғрофиёи азим муҳаррики рушноӣ ва пешрафтҳои бузурги иқтисодӣ хоҳад гашт. ин тасмими пешвои миллат барҳақ ҳамчун тасмими сиёсатмадори хиратманду дурандеш ва мусаллат дар тору пуди умури давлатдорӣ истиқбол гардид ки дар бунёди иқтисодиёти мамлакат заминаҳои таҳаввули инқилобиро фароҳам меоварад. Роғун манбаи нур нерӯгоҳи аср мебошад ки мо
با محترم جناب عالی پیشوای ملت جوانان حاضره باوری کامل میکنیم که ما این را با دستورات بلند با صفت اعلا با اطمینان میرسونیم. محترم جناب عالی، ما در بر شماییم، ما بال و بر شماییم، در راه راستی ما افسر شماییم. جوانان و پیرو همه مهنت کردند که همین راهون تستر تیار شود. فخر از آن داریم که در تاجیکستان عزیز کار و فعالیت کرده، سهم خود را در این انشاءات بزرگ عصر میگذاریم. имрӯз дар корзори Роғун нафароне заҳмат мекашанд ки ба обу хоки ин сарзамин ва мардуми сарбаланди мамлакат муҳаббати беандоза доранд ва дар сиришташон ғурури миллӣ қоим аст. қабати кӯҳҳои пуршебу фарози мавзеи сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба корзоре табдил ёфтааст ки нангу номуси ватандории обрӯву эътибори миллӣ ва маҳорати баланди созандагию бунёдкории тоҷиконро бозгӯ мекунад. барои анҷоми корҳои сохтмонӣ дар ин иншооти азим ва беназири гидроэнергетикӣ дар ҷаҳон нерӯгоҳи барқи обии Роғун зиёда аз 3200 техникаву механизми пуриқтидори гуногун тамға истифода карда мешавад. тавассути техникаҳои таъиноти гуногун ронандаҳою механизаторон дар фазои кӯҳ, дохили нақбҳо ва бештар аз ҳама дар саҳарбанди нерӯгоҳ мушкилтарин корҳоро анҷом медиҳанд. من فرمان برهانوف طول 6 سال مشاهد در نیروگاه برقی و بیرون همچون مهندسی گیودزیست کار و فعالیت کرده ایستادم. در این حال با پرمگرها نقطه‌های پرمگری رو پیشنهاد کرده ایستادیم و آنها سمنتاسیا میکنند برای مستحکم کردن قبط‌های کوه. باوری داریم که نیروگاه برقی آبی روغون با صفت بلند ساخته به انجام میرسد و زندگی مردمی تاجیک خیلی هم باز بهتر میشود. Роғун иншооти беназир ва ба қавли коршиносони ҷаҳонӣ тамаддуни ҷадидест дар зери замин. мардони қавииродаи дорои қудрату тавони бемисл афсонаро ба ҳақиқат табдил доданд ки азму нияти бузург ва ихтироотест нотакрор. кас бо ворид шудан ба толори мошинҳо ки бо ҳашамат ва хеле калон аст ангушти ҳайрат мегазад ки чӣ қудрату чӣ тавоноӣ ва чӣ қадар заҳмату меҳнат сарф гардидааст ки тавассути нақбҳои зиёд ба умқи замин омада ин ҷозибаро ба вуҷуд оварданд. дар толори баланду барҳаво агрегатҳои нерӯгоҳ ва дигар дастгоҳҳои таҷҳизоти барқии муқтадир васлу насб гардидааст. инҷо беш аз 400 метр зери замин аст. зимни гаштугузор атрофи агрегатҳову дохили ҳуҷраҳои дастгоҳу таҷҳизоти фасл гардида ва ҷои кори барқчиён эҳсоси дар қаъри замин буданро намекунӣ, вале вақте аз он фикр мекунӣ дар ҳайрат мемонӣ. шифтаи тарҳи нодир ва қудрату тавоноии дасту бозуи тоҷикона мешавӣ. ҳар боре ки пешвои миллат ба нерӯгоҳи барқи оби Роғун ташриф меорад, мо ҷавонмардо рӯҳиямон хеле баланд мешавад. шабонарӯзӣ барои ватани худ хизмат кунем, тезтарак ҳамин нерӯгоҳро созем ба истифода диҳем. در ساختمان نیروگاه روغون ما با سر بلند صدقاً کار پیش برده ایم که تاجیکستان برای آبادیش، برای پیشرویش، زندگی خلق مردم نقص‌تر شود و آبادتر شود. ما همین را حرکت کردیم از صدق دل که همین را ما به انجام برسانیم. бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо иқтидори истеҳсолии 3600 мегаватт соат нерӯи барқ падидаест нодир ва нотакрор. ин падидаро хиради пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дурахшон сохтааст, хираде ки азалист ва мерос аз гузаштагон. ба вуҷуд овардани баҳри сунъӣ дар мавзеи тезобу пурҷӯшу хуруши дарёи вахш ва аз он истеҳсол намудани ҷараёни барқ қудратро талаб мекунад. иродаи мустаҳкаму қавӣ ва боварӣ ба ояндаи нек бояд дошт ки ба чунин амали боварнокарданӣ даст зад. нерӯ, тавоноӣ, иродаи мустаҳкам ва боварӣ ба ояндаи дурахшон дар вуҷуди сарвари тоҷикони олам муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷило дорад ва ин ҷило равшаниро дар хонадони ҳар тоҷику тоҷикистонӣ таъмин хоҳад кард. аз чунин суръати баланди корҳо, аз шавқу завқи ҳар коргари нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва марҳила ба марҳила анҷом ёфтани корҳо дар ин иншооти муҳими Тоҷикистон ҳад задан мумкин аст ки он рӯзҳои хушбахтиовар дур нест, то ин нерӯгоҳи пурҳашамат бо тамоми иқтидораш ба фаъолият оғоз бикунад ва Тоҷикистон дорои як иқтисоди шукуфо бигардад.